ассалому алайкум биандагони гиромӣ. Бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навини барномаи футболи Осиё шурӯъ мекунем. Инак бо даъвати Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ дастаи мунтахаби Ҳиндустон дар гурӯҳи Б якҷоя бо дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон, Эрон ва Афғонистон дар мусобиқаи КАФ 2025 ширкат меварзад. Ин дар ҳоле ба амал омад, ки дастаи мунтахаби Малайзия бинобар сабаби ба ҳайати даста ҷамъ оварда натавонистани беҳтарин бозигаронаш аз ин мусобиқа даст кашид. дастаи мунтахаби Ҳиндустон мисли Тоҷикистону Афғонистон барои рохат гирифтан ба ҷоми Осиё 2027 финали он дар Арабистони Саудӣ баргузор мегардад, омодагиро шурӯъ мекунад. алҳол ин даста мураббии нави худро интихоб накардааст ва ба наздикӣ номзади яке аз футболбозони номдори ҷаҳон ва ҳамчунин сармураббии дастаи Барселонаи Испания Хави Ҳернандесро ҳиндустониҳо рад карданд. аз рӯи хабари баъзе аз махазҳо, собиқ сармураббии дастаи мунтахаби Қирғизистон мутахассиси словакӣ Штефан Таркович шояд ба вазифаи сармураббигии дастаи мунтахаби Ҳиндустон таъин гардад. дастаи мунтахаби Ҳиндустон дар радабандии охирини футболи ҷаҳон дар зинаи 133-ум қарор дорад. дар ҳайати дастаи мунтахаби Ҳиндустон беҳтарин футболбоз ва рекордсмени ин кишвар Сунил Чатри, ки вазифаи капитании мунтахаби Ҳиндустонро ба дӯш дорад, ба Тоҷикистон меояд. ин бозигар дар ҳайати тими мунтахаби Ҳиндустон 155 вохӯрӣ гузаронида ба дарвозаи ҳарифон 95 гол задааст. шояд голи садуми ӯро мо дар варзишгоҳи Тоҷикистон бубинем. ӯ шарафи дастаҳои Спортинги Португалия, Бенгалуру, Мумбай Ситиро ҳимоя кардааст ва ҳоло дастаи охиринаш Мумбай Сити мебошад. дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон бо Ҳиндустон бо ҳам 4 вохӯрӣ гузаронидаанд. 2 вохӯрӣ бо пирӯзии мунтахаби Тоҷикистон ва 1 вохӯрӣ бо ғалабаи Ҳиндустон ва 1 вохӯрии дигар бо натиҷаи мусовии ҷамъбаст шуданд. аз ҳафтаи гузашта то ба ҳафтаи нав бозиҳои 8-1-ниҳоии ҷоми Тоҷикистон беҳтарин дастаҳоро ба бозиҳои 4-1-ниҳоӣ рохат доданд ва аз шоми дирӯз дастаҳои муваффақ бозиҳоро дар чорякфинал идома медиҳанд. дастаи сарои камари ноҳияи 5 дар варзишгоҳи хонагиаш Равшани Кӯлобро қабул кард. таври сомонаи расмии Федератсияи футболи мамлакат хабар медиҳад, дар сурати мусовӣ ҷамъбаст шудани вақти асосии бозиҳо дастаҳо дар 2 қисми 15-дақиқагӣ муборизаро идома медиҳанд ва ғолибро муайян хоҳанд кард. бозиҳои 4-1-ниҳоӣ мисли бозиҳои 8-1-ниҳоӣ аз 1 вохӯрӣ иборатанд ва ғолибон ба даври бозиҳои нимниҳоӣ рохат мегиранд. дар вохӯрии байни дастаҳои сарои камар аз Лиги Якум ва Равшани Кӯлоб мубориза хеле тезу тунд буд. сарои камар дар муқобили Равшани Кӯлоб ҳунарнамоии хубе дошт, аммо хатогии Дағали Маҳмадқулов дар дақиқаи 20-уми вохӯрӣ сабаб гардид, ки довари бозӣ Насрулло Кабиров ӯро аз майдон ронда ба дарвозаи сарои камар зарбаи пеналти таъин кунад. ҳамин тавр ҳисоб кушода шуд. Азизбек Ҳаитов зарбаи 11-метраро ба нишон расонид. баъди 3 дақиқа футболбозони сарои камар ҳисобро баробар карданд. Муҳаммадҷонов тӯбро ба самар расонид. қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 1-1 хотима ёфт ва дар дақиқаи 82-уми нимаи дуввум Амирҷон Сафаров бори дуввум Равшанро ба сафи пеш баровард. футболбозони сарои камар аз онҳо қафо намонда боз баъди 4 дақиқа ҳисобро баробар карданд. ин дафъа Кабутов аз вазъияти мусоид истифода бурд. 1 дақиқа нагузашта аз голи баробарии сарои камар легионери украинии Равшан Андрей Маркович голи севими Равшанро ба ҳадаф расонид ва Равшан бо натиҷаи 3-2 ғалаба карда ба бозиҳои нимниҳоӣ рохат гирифт. ду дастаи вилояти Суғд Эсхата ва Исравшан ҳам дар ин даври бозиҳо ба ҳам рӯбарӯ шуданд. Эсхата дар мавсими имсола ҳоло дар зинаи ҳафтум бо 17 имтиёз қарор дорад ва футболбозони ин даста 4 пирӯзӣ, 4 бохт ва 5 мусовӣ доранд. Исравшан бошад дар зинаи давуми ҷадвали мусобиқот бо 12 имтиёз мавқеъ гирифтааст. 3 ғалаба, 6 бохт ва 3 мусовӣ омори ин дастаро рӯшан мекунад. алҳол голи аз ҳама зиёд дар мубориза барои ҷоми Тоҷикистон дар ҳамин бозии байни дастаҳои Эсхата ва Исравшан зада шуд. сараввал дар дақиқаи 8-ум Исравшан тавассути Эргашев ҳисобро боз кард, аммо легионери ӯзбекистонии Эсхата Санҷар Рихсибоев дар дақиқаи 11-ум ҳисобро баробар карду Зарифов дар дақиқаи 14-ум бо голи худ Эсхатаро пешсаф намуд. дар дақиқаи 26-ум боли дигар Рихсибоев ба задани гол шарафёб гардида натиҷаро 3-1 намуд. аммо голи дуввуми дастаи Исравшан аз ҷониби Қосимов дар нимаи аввал ҳисобро ба 3-2 расониду дастаҳо ба танаффус рафтанд.
дар нимаи дуввуми бозӣ футболбозони эсхада тавонистанд 3 голи дигар ба дарвозаи сарафшан зада ғалабаи бузурги худро бар ҷой гузоранд. Саидов, Махтумов ва Воситҷонов голҳоро ба нишон расониданд. Эсхата муборизаро барои ҷоми Тоҷикистон идома медиҳад. имрӯз дар идомаи бозиҳои даври чорякнивоии ҷоми Тоҷикистон вахш бо истиқлоли Душанбе ва Регри Садаст бо Гулбуг ба дидори ҳам мераванд. дарди пой, миён, мушак ва ревматизм шуморо нороҳат мекунад. Ная Токс шуморо аз дарди мушак, устухон ва миён озод мекунад. Ная Токс дарди шуморо давост. дар шаҳри Душанбе бозиҳои интихобии ҷоми Осиё миёни бонувони то 20 сола дар гурӯҳи С бо ширкати дастаҳои мунтахаби Тоҷикистон, Австралия, Тайбеи Чин ва Фаластин оғоз меёбанд. Аз 8 гурӯҳ ғолибон ва 3 дастаи беҳтарини ҷои дуввум ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё ки соли 2026 дар Таиланд мегузаранд, рохат хоҳанд гирифт. бозиҳои гурӯҳи С дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе гузаронида мешаванд. ба ҳамин хотир дирӯз дар толори матбуотии меҳмонхонаи Румӣ нишасти хабарӣ бо сармураббиёни дастаҳои мунтахаби иштирокдор гузаронида шуд. сармураббии тими мунтахаби бонувони мамлакат Юсуф Рабиев ба суолҳои хабарнигорон ҷавоб гуфта қайд кард ки ин гурӯҳ аз дастаҳои пурзӯр мисли Австралия ва Тайбеи Чин таркиб ёфтааст ва кӯшиш мекунем ки дар баробари онҳо бозии хубе нишон диҳем. мураббии дастаи мунтахаби Австралия Алекс Иракис аз шогирдонаш умеди калон дорад, зеро дар ин кишвар футболи бонувон рӯ ба рушд ёфтааст ва дастаҳои мунтахабаш дар ҷомҳои ҷаҳон ширкат карданд. дар бозии аввал ки шоми имрӯз оғоз меёбад, Тоҷикистон бо Австралия ва Тайбеи Чин бо Фаластин бозӣ мекунанд. равзанаи гузариши футболбозон аз як даста ба дастаи дигар дар Тоҷикистон ба анҷом расид ва дастаҳои лиги олии ҳаятҳои худро пурра карданд. аз ҳама бештар дастаи истиқлоли Душанбе бо 7 нафар қарордориҳои худро ба имзо расонид ки ҳамаашон аз хориҷи кишвар ба Истиқлол пайвастанд. пеш аз ҳама 2 нафар футболбозони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Эҳсони Панҷшанбе ва Мунчир Сафаров ки дар барномаи гузашта дар бораашон гуфтем ба ин қатор шомиланд ва аз Ӯзбекистон баргаштанд. аз ҳамсоя кишвари мо боз як бозигар Марлен Чабанов узви дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ки собиқан дар раҷи дастаҳои Пахтакор, Турон, Шӯртан, Андиҷон ва Оболони Украина бозӣ кардааст, шартномаи худро ба имзо расонид. Марлен дар мавқеи муҳофизатгари марказӣ бозӣ мекунад. 24 сола аст ва қадаш 1 м 89 сантиметрро ташкил медиҳад. Марлен ба ҳайси бозигари озод ба Истиқлол пайваст. дар вохӯрии Истиқлол ва Хуҷанд дар бозии ҳаштягнивои ҷоми Тоҷикистон ба майдон наомадааст. омворҳо далолат мекунанд ки Марлен дар ҳайати Пахтакор 10 бозӣ, Абалони Украина 20 ва Турон 40 вохӯрӣ гузаронида 1 гол ҳам задааст. шаҳрванди Украина ва Ӯзбекистонро дорад. чемпиони Ӯзбекистон дар соли 2021, суперҷоми Ӯзбекистон дар ҳамон сол ба даст оварда соҳиби ҷоми Ӯзбекистон дар соли 2024 низ гашта соли 2022 дар Пролигаи Ӯзбекистон соҳиби ҷои аввал ҳам шуд. To'g'ri olib qolyapti to'pni. Chabanov yangi hujum tashkil etib beryapti. Qizillarda to'p. Xolmur. Бозигари дигаре ки дар охири равзанаи гузариш ба Истиқлол гузашт, нишонзани беҳтарини лиги олии чемпиони Тоҷикистон Пол Камулафеи нигериягӣ мебошад. футболбози нигериягӣ то ба Истиқлол омадан дар ҳайати тими Хуҷанд ҳунарнамоӣ мекард ва дар 12 бозӣ ба задани 6 гол ҳам муваффақ гардид. ин ҳамлагари 25 сола ки баландии қадаш 1 м 92 сантиметрро ташкил медиҳад, таҷрибаи бозии хубро дар чемпионатҳои Австрия, Шотландия ва Ӯзбекистон дорост. интиқоли Камулафе ба Истиқлол бемаблағ сурат гирифт. Камулафе бозигарест ки босуръат буда дар майдон барои ноил шудан ба тӯб маҳорати хубе дорад ва зарбаҳояш дақиқу тӯпворанд.
пеш аз ба истиқлол пайвастан камолафе дар ҳайати Капфенбергер Австрия, Қизилқуми Ӯзбекистон, Арброти Шотландия, Эрзени Албания, Читтагонг Абаҳании Ҳиндустон ва Хуҷанд 81 бозӣ гузаронида ба дарвозаи ҳарифон 21 тӯб задааст. дар вохӯрии истиқлол бо Хуҷанд барои ҷоми Тоҷикистон ин бозингар ба майдон омад. як мешавад. Биё таваҷҷӯҳ мекунем. Комолафе Комрон Иброҳимовро бисёр озод гузашт ва зарба зад ҷониби дарвозаи клуби марказии варзиш Артиш ва муваффақ шуд. навоварии дигаре ки дар ҳайати истиқлол ба амал омад ба даста ҳамроҳ шудани Рудольф Туркаи албаниягӣ мебошад. ӯ дар хатти муҳофизат бозӣ мекунад. 30 сола аст ва дар ҳайати дастаи миллии Албания соли 2022 ду бозӣ гузаронидааст. баландии қадаш 1,87 сантиметр. ӯ аз дастаи Сухарекаи Косово ба истиқлол таҳвил ёфт. дар маҷмӯъ дар клубҳое ки бозӣ кардааст 191 вохӯрӣ гузаронида муаллифи 10 гол ҳам ҳаст. истиқлол бо Туркай то анҷоми соли ҷорӣ қарорномаи ба имзо расонид. дар вохӯрӣ барои ҷоми Тоҷикистон бо Хуҷанд ба майдон наомадааст. дар ҳайати дастаи истиқлол дар вохӯрӣ бо Хуҷанд дар дақиқаи 73-юм бозигари дигари эронӣ Ризо Деҳқониро иваз намуд. Сиёваш Ҳақназарӣ нимоятгирест ки ба дастаи истиқлол ба тозагӣ пайваст ва то охири сол шарафи истиқлолро ҳимоя хоҳад кард. ӯ қаблан дар ҳайати дастаи эронӣ Малаван ва дастаи украинии Волин ба майдон омадааст. солҳои 2022-2024 дар ҳайати дастаҳои АГМК ва Навбаҳории Ӯзбекистон ҳам ҳунарнамоӣ кард. дар омораш 204 бозии расмӣ сабт шудаву 36 гол ва 18 паси головарро рӯшан мекунад. дар дастаи истиқлол ба Ҳақназарӣ шумораи 8-ро раво диданд ки пештар Нуриддин Давронов бо он ба майдон меомад. дастаи вахши бохтар ба ғайр аз он ки Сергей Сканянро аз Хуҷанд ба даст овард, ҳамчунин ба вахш омадани Константин Черния аз Лаҳистон дар хати ҳуҷум метавонад бохтариҳоро пурқувваттар кунад. аммо аз даста рафтани Ҳусейн Нурматов ва Саидшоҳ Бозоров ба Исаравшан, Худоёд Узоқов ба Рангон ва Искандаршоҳ Турсунов ба куҷои дигар метавонад ба бозӣ таъсири манфӣ расонад. аммо ҳамаро вақт нишон медиҳад. Равшани Кӯлов ба ҳайати худ 6 тағйирот ворид кард. пеш аз ҳама Салоҳиддин Эргашев аз Беларус ба ин даста баргашту Милош Миланович ва Акаранкво Чуквуебуку аз дастаи Лернайни Арсахии Арманистон ва Вест Арменияи ҳамон кишвар бо Саёди Ковусшоҳ аз клуби марказии варзиши Артиш, Ҷамшед Муродов аз Гулбук, Саид Исроил Саидов аз Барчӣ ба Равшан кӯмак хоҳанд расонид. аз даста Алексей Гелавани, Ҳасан Алибойзода ва Ҳусейн Алибойзода озод шуданд. дар бораи дастаи Хуҷанд ба шумо дар барномаи гузашта муфассал хабар додем. клуби марказии варзиши Артиш дар давраи гузариш ҳамагӣ 2 нафарро харидорӣ кард. аввалан Жан Гатенро ки дар Тоҷикистон солҳои зиёд бозӣ мекунад ва баъдан Дуа Даниел Кюкуро аз кишвари Мисри Араб. аз даста Муҳиддин Одилов аз Ӯзбекистон Алекс Ҷемфо рафтанд. дастаи Паншер дар давраи гузариш бо 14 бозигараш хайрухуш карду 14 бозигари нав гирифт ва акнун метавонад бо дастаи нав аз қаъри ҷадвал ба боло барояд. вале душвор аст. ҳоло Паншер ягон ғалаба ба даст наовардааст. 3 мусовӣ ва 10 бохт дорад ва бо Гулбук ҳамтақдир аст. бозигарони наваш бештарашон аз Тоҷикистон ҳастанду аз Эрону Камеруну Ӯзбекистон. ба ҳамин тартиб ба Паншер ин бозигарон омаданд. Маҳмуд Ғаюров, Ҷаҳонгир Фозилов аз Бунёдкори Ӯзбекистон, Аиси Маел аз Камерун, Темур Мирзомуродов, Асадбек Муродалиев, Наврӯзҷон Салимов, Иззатулло Рӯзиев аз Парвоз, Солор Нусратӣ аз Эрон, Ҳасан Холов, Ҳасанбой Қаҳоров, Аббос Андалибов, Маъруфҷон Бойматов, Муҳаммадҷон Боризод ва Асғари Алиризо. самти дигарро интихоб кард ва Парвиз Боқиёхунов бошад ба самти дигар зарба зад.
дар бораи гузариши бозигарон ба дастаҳои лигаи олӣ дар барномаи оянда муфассал хабари худро хоҳем расонид. ҳоло мегузарем ба иттилоъи наве дар бораи футболбозони тоҷику дастаҳои онҳо. Амалагири дастаи мунтахаби Тоҷикистон Шаҳром Самиев аввалин голи худро дар ҳаҷи дастаи Хоразм ба ҳадаф расонид. Дастае ки онро Ҳаким Фузайлов машқ медиҳад, баъди ин пирӯзиаш мавқеи худро дар ҷадвали мусобиқот хеле беҳтар намуд. Ин вохӯрӣ дар майдони тими Шӯртани Ғузор сурат гирифт. Аввалин шуда соҳибони майдон дар дақиқаи 28 ҳисобро боз карданд. Дониёр Нарзуллоев муаллифи гол шуд. баъди 5 дақиқа ба Муродбек Бобоҷонов муяссар шуд ки ҳисобро баробар кунад. Шогирдони Ҳаким Фузайлов фишорро ба дарвозаи Шӯртан бештар намуданд ва дақиқаи 40 барои онҳо бобарор омад. Рустамҷон Абдуҳамидов голи дуюмро ба самар расонид. Дар дақиқаи сеюми вақти иловашуда ба Шаҳром Самиев имкон фароҳам омад ки тӯби сеюмро ба тӯи дарвозаи соҳибони майдон равон намояд. Бо ҳамин ғалаба дастаи Хоразм ба зинаи 11-уми ҷадвали мусобиқа баромад. Акнун Хоразм дар даври навбатӣ бо Сурхон дар майдонаш қо меозмояд. Zaxiradan tushganlar Sunnatullo Abdullajonov hamda Shahram Samiyev ushbu gol qurilishiga sababchilardan bo'lishdi. дар ин давр дастаи нефтчии Виталий Левченко ғайри чашмдошт дар майдонаш аз бунёдкор бо натиҷаи 2-1 шикаст хӯрд. ба ин нигоҳ накарда нефтчӣ дар зинаи сеюм боқӣ монд. тӯбҳо дар нимаи дуввуми бозӣ вориди дарвозаҳо гардиданд. нахустин шуда Мартин Флорери хорват ба задани гол имкон пайдо кард. дақиқаи 50-уми бозӣ буд. баъди 5 дақиқа Боян Сигер натиҷаро баробар намуд. дар дақиқаи 87-ум меҳмонон тавассути Сардор Абдунабиев голи пирӯзиро ба нишон расонида аз сафар бо 3 имтиёз баргаштанд. дастаи Зоир Ҷӯрабоев сухдиёна дар ин давр дар майдонаш бо натиҷаи 2-1 аз Насафи Қаршӣ шикаст хӯрд. дар даври сеюми лигаи Каспии Русия дастаи Ростови Рустам Ятимов дар баробари Крилля Советов дар майдонаш шикаст хӯрд. меҳмонон дар нимаи аввали бозӣ дар дақиқаи 11-ум бо голи Вадим Раков ҳисобро кушоданд. дар нимаи дуввум голи Сергей Божин аз партоби Раков Ростовро ба ҳолати ногувор гузошт. ҳарчанд Егор Галенков аз дастаи Ростов ҳисобро тағйир дод, дар маҷмӯъ он ягон дигаргуние ба бозии Ростов наовард ва Рустам Ятимов боз 2 тӯби дигарро аз дарвозааш гирифт. бори дигар Вадим Раков ва баъдан Максим Витюгов бо зарбаҳои олӣ Рустам Ятимовро маҷбур карданд ки таслим шавад. дар даври чорум Ростов дар майдонаш бо Ахмад бозӣ мекунад. дар дарвоза будани Рустам Ятимов баъди ин бохт дар гумон аст. дастаи Рубини Қазони Рашид Раҳимов дар ин давр бар Сочи комёбӣ ба даст овард. шогирдони Рашид Раҳимов ба дарвозаи меҳмони худ 2 тӯб зада аз дарвозаашон 1 тӯб гирифтанд. ҳисобро Мирлин Дако аз зарбаи пеналти кушод. ин бозигар бори дигар дар нимаи дуввуми бозӣ голи дуввуми худ ба дастаашро ба самар расонид. меҳмонон ягона голашонро аз зарбаи худгол ҷашн гирифтанд. дар даври навбатӣ Рубин бо Оренбург дар сафар бозӣ мекунад. дӯстони гиромӣ тавре пай бурдед, мо бештар дар бораи гузариши футболбозон аз як даста ба дастаи дигар ҳарф задем. зеро рафзанаи гузариш баста шуд ва ҳамакун бозиҳои лигаи олӣ дар ҳафтаи нав идома меёбанд. дар бораи гузаришҳо дар барномаи оянда низ ба шумо хабар хоҳем дод. дар ҳамин ҷо барномаи навбатии футболи осиёро ба поён мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед ва худро эҳтиёт кунед.